ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш диҷей. Дӯстони азиз, дар имзо навор 12 та хона, замин ва квартираҳои фурӯши арзон дорем, ки через имо ватсап роҳӣ кардан бардони азиз. Видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависем, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор. Мо дар видеои оянда албатта ба шумо пешниҳод мекунем. Агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, ки замин ё квартира фурӯши ки мошин, дар номерои имо ватсап роҳӣ кунем бардорон. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 155 сомонию 76 дирам. Аз шумо хоҳиш мекунем, ки агар имконият бошад видеонавори моро дар имо ва дар дигар сайтотон поделиться кунен. Мо бошад наворро сар мекунем, то охираш тамошо кунем, аз хонаҳои арзон бо хабар шавем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Дангара, дар деҳаи Саргазон бардони азиз. 8 сотиқ заминай, 3 дар хона кардагӣ. Хона верандам дорад ва подвал ҳамаш кардагии тайёра бардони азиз. хона камтар сохтмонуш нопурай бардони азиз. хитон якта шкатур мекунед, дар этажа мечаспонед, зиндагӣ кардан мегирен. гирди хона маҳкамай, ҳамсоё зиндагӣ кардесай. дар пеши хона об астай, бо 100 метр дига бо яъне ки ареқи калондан об рафтиса гуфтага, не ки дар инҷам оби ба пишти хона об рафтиса, оби яъне ки нӯшидания ва оби барои заминам ҳаст ягои соҳибуш. нархаш барадон 70 000 сомона. бо кадоми харидори конкрет наличи гуфтага бо муомила мекунем, яъне ки бо арзони муомилаи хуб мекунанд. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо кадомтон бардору харидин аямҷа метавонед маълумоти пурраша гирен. ҳамин хел шумо метавонед ки хонаҳои фурӯшии худтона қатъи замин ё квартира ки мошин дошта бошед фурӯшӣ дар номерои имо ватсап роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба деюм квартираи фурӯшӣ. деюм квартираи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар политехникум қариби бозори Маддаҳ бардони азиз. якхонага квартира дар деюм этаж қарор дорад. 30 квадрати метр, об, свет, ошхона, ҳаммом, балкон ҳамаш қоидави оби гарми пастиан дорад. хона техпаспорт дорад, яъне ки ҳуҷҷатош 100% барои оформ кардан ремонт қоидави, фақат медорад зиндагӣ мекунӣ. нархаш барадон 180 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бо муомилаи хубам мекунем гуфтагаи сӯ, яъне ки арзони хушрӯ мекунанд. рақамҳо ака дар рӯи экрани шумо бардони азиз, кадомтон харидор бошед метавонед маълумоти пурраша гирен. хона евро ремонта бардорон. аз шумо хоҳиш мекунем ки якта лайка пешниҳод кунед, бардор лайк мамонен ва имконият бошад видеонавори моро поделиться кунен. чӣ хона ки дар кори нависем, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем бардорон ба сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшии бародарон қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, дар райони Кӯйбеш, дар шаҳри Қурғонтепа дохил мешавад. 12 сотиқ замина, ҷош ҷои нағзе барои як хонаш уже ҳуҷҷатош тайёра кардагӣ бардони азиз. хай дигар маълумотша мегирен. дар пешаш оби нӯшомидагӣ ва оби барои заминам ҳаста гуфтага қарибай. нархаш дӯстони азиз 70 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бо муомилаи хубам дорад, арзонам мекунем гуфтага. рақамҳо ака дар поёни видео кадомтон харидаин бошад метавонед занг занен, маълумоти пурраша гирен. варианти алишиам дорад, метавонед пешниҳод кунед. мегзарем бародарон ба чорум замини фурӯшӣ. чорум замини фурӯшӣ бародарон азиз қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар чорум совхоз қишлоқи Зернасклад. 8 сотиқ замина, як хоначам дохтага бародарон азиз. гирдиш маҳкамай. нархаш бародарон 50 000 сомонай. хай бо намедонам нашуд муомилаи чӣ гуфтагӣ неста, сертификат дора гуфтага. хай варианти алишира мебинем гуфтага. ягон мошинам боша алиш мешавад. гирдиш бо семинблок маҳкамай бародарон азиз. нархаш 50 000 сомона. хай кадомтон агар харидор бошед метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат. мегзарем бародарон ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни Корбон, лаби роҳи Калонда бародарон азиз. якхонага квартира дар чорум этаж қарор дорад. 30 квадрати метр, об, свет, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, ремонт дорад бародарон азиз. термикс, яъне ки хона барои зиндагӣ кардан тайёра, кадоме ки мехарад гуфтага. нархаш 160 000 сомона. бо муомилаам дорад, яъне ки арзонам мешавад бародарон азиз. рақамҳо ака дар поёни видео кадомтон хариданӣ бошад метавонед маълумоти бештарша гирен. агар шумо ҳамин хел квартира доред, ки хонаи заминӣ ё ки замини холӣ ё ки мошин ё ягон чиз дига мехоҳед реклама кунем, дар номерои имо ватсап бо мо ки нависем ё ки роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда
рекламаш мекунем. мегзарем бардорони азиз ба шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшӣ мо бардорони азиз қарор дорад дар ноҳияи восе дар ҷамоати худоёр раҷабов бардорони азиз қишлоқи пушёни поён гуфтагиам хе маълумот. уже хонара фундаментош рехтагия бардорони фундаментош нав рехтагия дар қарибиш мактаб масҷид ҳамаш ҳаста гуфтагия мағоза ҳамаш қоидавия бе ягон камбудия 8 сотиқ замина бардорони бо фундаментош рехтагия нархаш 35,000 сомона бо камтарга муомила мешава гуфтагия бо чақчақ мекунем. рақамҳо ака дар рӯи экрани шумо дар поёни видео кадомтон ай ноҳияи восе ай ҳамин ҷамоат агар хариданӣ бошед метавонен маълумоти бештарша занг зада ай худчон пурсед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи файзобод бардорони азиз аниқ кадом ҷамоат чишам ногуфтиян 5 сотиқ замина 14 хона кардаги тайёра обсвет ошхона ҳаммом ҳамаш ҳаста бардорони азиз барои зиндагӣ кардан ҳамаи шароитоша дорад. гирди хона маҳкама ҳуҷҷатош ҳастай сертификат лоиҳа дорад. хона сирошна фурӯхта мешавад бардорони азиз бо ҳамаи шароитош. нархаш 240,000 сомона бо муомилаи хубам дорад яъне ки арзонам мешавад гуфтагиай. рақамҳо ака дар рӯи экрани шумо кадоме ки ай ноҳияи файзобод пресдабод хона ина шумо варианти хуб метавонед ки арзон карда хонара харед. марҳамат ай шумо хоҳиш мекунем якта лайк амони бардорони азиз дареғ надорем ва видеонавори моро подлиста кунед ай шумо хоҳиш мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ мо бардорони азиз қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ 3 сотиқ заминаи 5 дар хона кардагия бардорони азиз хона камтараш ремонт кардагия бардорони азиз маълумоти бештарша бо телефон метавонед гуфтагия гирди хона маҳкамай ошхона ҳуҷҷатхона ҳаммом ҳамаш ҳастай бардорони азиз обам дорад свет ҳаст. нархаш 140,000 сомона бо муомила мешавад бо телефон маълумоти пураша гуфтагия метиҳем. рақамҳо ака дар рӯи экрани шумо ина ноҳияи рӯдакӣ кадомтон хариданӣ бошед хона арзонай 3 сотиқ заминаи 5 дар хонае. марҳамат маълумоти бештарша гирен бардорони азиз мо наворумо давом медиҳем. мегзарем ба нӯҳум квартираи фурӯшӣ. нӯҳум квартираи фурӯшӣ мо бардорони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар қуронтепа дар кайҳонавардо бардорони азиз якхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад 48 квадратни метр не ки метавонем ки комнатаган кунем бардорони азиз новостройкаи дом об светош ҳастай ремонт дорад хай барои зинда кардан мешавад ошхона ҳаммом қоидави ҳамаш. нархаш бардорони азиз 185,000 сомона бо арзонам мешавад. канализатсия ҳамаш қоидави гуфтагия бо масъулиятам мегирем нархаша арзонам мекунам. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо кадомтон ҳамин қурған квартира пурсида будем ина варианти хуб квартира арзонай 48 квадратни метр метавонед дитагашам кунем. марҳамат дӯстон занг занед маълумоти бештарша ҳамин ака гирем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ мо бардорони азиз қарор дорад дар шаҳри қулоб дар қитъаи сеюм дар қариби 12 қариба гуфтагия соҳиш бардорони азиз 6 сотиқ замина 3 дар хона кардагия хона ремонташ уже дарунаш ремонт кардагия хона тайёра гирдиш маҳкамай ошхона ҳуҷҷатхона ҳамаш қоидави бардорони азиз сирошна фурӯхта мешавад ҳуҷҷатош 100% кардаги тайёра бе ягон камбудия гуфтагия соҳибаш хай маълумоти бештарша мегирен. нархаш барадон 170,000 сомона нашуд арзон ягон чи гуфтагӣ нестай хай кадом бардорем ки ай шаҳри кулоб пурсида будан дар ҷош ҷои сӯза гуфтагия соҳибаш. рақамҳо ака дар рӯи экрани шумо метавонед маълумоти бештарша гирем бардорони азиз. як бора такрор мекунем ки агар шумо хонаи фурӯшӣ доред ёки замин ёки квартира ёки мошин ё ягон чиз дигар мехоҳем реклама кунем дар умури имо ватсап рӯй кунем ёки бо мо тамос гирем мо маслиҳат мекунем дар видеои оянда рекламаш мекунем бардоро. 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри хуҷанд бардорони азиз маълумоти бештарша ай ҳамин рақамошро мегирем. квартира дар сентрай духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 45 квадратни метр об свет ошхона ҳаммом ҳамаш ҳастаги хона капитални ремонт кардага евроремонтай спални гарнитур телевизор кондитсионер кухни гарнитур
тепли, ҳамаи чизои мебелни ҳамаш қоидага бардони азиз. Хонар ҳамаша бо маҳсулоти сифати аъло кати кардага муфтагаи соҳибуш бо ҳамаи чизош фурӯхта мешавад. Нархаш барадон 275,000 сомона бо арзонам мешавад. 45 квадратаи дукомнатагай. рақамҳои яка дар рӯи экрани шумо кадоме ки аз шаҳри Хуҷанд фиристабуд квартира марҳамат метавонед занг занед, маълумоти бештарша гирен. Квартира ремонташ нақз кардагия. 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшӣ бардон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар Фирдавсӣ бардони азиз. яъне ки аниқтараш дар кӯчаи Кофарниҳон. яъне ки ҳамин маълумот бардони азиз. қариб 2 сотиқи заминай дар хона кардаги тайёра. хона ремонт дорад бардони азиз. дуруни хона 4x4 гуфтаги 2 ванна дорад. ҳоҷатхона, об, светус, ҳаммом ҳамаш ҳастай. нархаш 170,000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо муомилаи хубам дора гуфтага, яъне ки савдо мекунем гуфтагай. рақамҳои яка дар рӯи экрани шумо кадомтар аям территория харидани бошед бардони сироша мефурӯшем гуфтагай. метавонед маълумоти бештарша гирен, яъне ки райони Фирдавсӣ, ноҳияи Фирдавсӣ ҳам хеле дохил мешудай. марҳамат дӯстон, ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. лайкотона даре надорам. агар имконат боша видеои маро поделиться кунед, чӣ хонае ки далкода дар комментария шурӯъ карда нависед ки ба мо фаҳмо боша, мо хонда дар видеои оянда кӯшиш карда хонаҳои гуфтагии шуморо ҷудо карда партоем то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо бардони азиз.